салом алейкум ба ҳама дӯстдорони варзиш спорт ва ҳама тоҷико асос ва касое ки бениҳоят завқ доранд мехоҳанд ки дар яъне ки машқи чизҳое иштирок кунанд дураи ватан дар ҷое ки шароит камтар аммо шароит фурсатро намедод шумо шанса имрӯз байсиёвский клуби Даврон ба ҳамаи шумо имконият мета рӯзи шанбе соати 17:00 мо ҳам ҳузур дорем мухлисои репам даъват мекунем ба машқ гапо варзиш гарави саломатист дар байсиёвский клуби Даврон иштирок мекунем морам ҳатман ҳамаи шуморо интизорем ва гуфтанем ки шумо дар имконият доред як дастгирии тоҷикбачаи хмо нисбати дигар тоҷикое ки бесум ройгон имконият барои шумо шанса марамат биёед барои машқи хитону ҷа типа мастер класс мезгарад чизе марамат ҳамаи тоҷико иштирок мекунем хай адреса дар таи страница нависагия то таими видео да мехонем кадом суроға қати изалда иштирок кунем ки мо ҳам ҳамиҷа дар почетни госта будаем иштирок мекунем ҳатман бо варзишгарои тоҷика мебинем бо иншолло хела хуба хела фантазияи илғавию пешравиимона хубтарака иншолло бо ягон суруди дига баъри варзишгарои тоҷик мешавад обод бошед ҳама тоҷикистон ифтихор кун ки да бардори расул боқӣ ифтихор арбоб мавзӯ найчори хуршед толи фирдавс салохов бари обрӯи ватан ба майдони муҳориба мемонанд қадам дори гӯштин гирӯи классики волники зюдо гурзбадору алкидо боксиёру теквандо дори барои худ беҳтарин дастаҳои футбол дори равшани клуб хайри ваҳдат истиқлол ҳар нафаре барои ӯ мевардорам парчама эҳтиром мекунем ки ӯ обрӯи ватанан мо дар дуоте шербачат фахри тоҷикистон тоҷико даста боло ки тоҷик дар майдоне садоте гимни миллӣ диёри арҷуманд тоҷик дар болои рақами як парчами тоҷик баланд дар байни парчамо баланд парчами ватане ма тоҷикам тоҷика якам дидани фахри май барои куршидани чашми душман барои бенур нашидани парчами ватан метем хуни сирхитан сафедии бахтам орзуҳои сабзам ки бамона пранг ватани обод дорем ҳар як варзишгар метона машқа давом бита то шаваи саҳар шигрона истиқлол озодӣ ободӣ шараф ба варзиши тоҷик шараф ва ҷаноби олӣ ай бӯи форами клубҳои шабонада дар димоғ чанги хоки варзишгоҳи кӯҳна раса ӯ хубтара